миёни солҳои 60 ва 70 асри гузашта аз тарафи синамогарони ҳирфаии тоҷик чандин филмҳои таҳия гардиданд ки аз мавқеи шоистаи синамои миллӣ дар ҳамон замон дарак медод. ба қавли синамои тоҷик дурахшид ва ба завқи бинандаҳо филмҳои рӯи пардаи синамо омаданд ки мавзӯъҳои гуногун ва фарҳангу рӯзгори мардуми тоҷикро инъикос мекард. филми коргардони шинохтаи тоҷик Тоҳир Собиров «Марги судхӯр» ки соли 1966 наворбардорӣ шуд, дар муддати начандон зиёд ҳаводорони худро пайдо кард. дар ин давра филмҳои баландмазмун ба монанди «Ҳасани Аробакаш», «Рояли сафед», «Достони Рустам» ва ғайраҳо зиёд буданд. филми ҳунарии «Марги судхӯр» миёни ин филмҳои машҳур мавқеи намоёнро ишғол мекард. нақши қуроишканба дар ин филм барои аксарияти бинандаҳо ошнос, вале иҷрокунандаи ин нақшро ба ном шояд бисёриҳо надонанд. Зоҳир Дусматов, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, иҷрокунандаи нақши қуроишканба дар филми ҳунарии «Марги судхӯр» мебошад. рафтору гуфтор ва амалҳои ғайриинтизори қуроишканбаро имрӯзҳо аз забони бештари бинандаҳои филм мешунавем. коргардони филми ҳунарии «Марги судхӯр» дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Тоҳир Собиров аст. ин синамогари шинохтаи тоҷик бо филмҳои офаридааш дар дили садҳо бинандаҳои синамои миллӣ нақши сазовор гузоштааст ва ҳунарнамои хосаи ӯ низ дар чандин филмҳои филмофарони тоҷик зоҳир мешавад. образҳои аввалинро Тоҳир Собиров дар ду филми бадеии Мосфилм «Роҳ» ва «Баҳори нотакрор» офаридааст. من آدمی نظر بلنده. дар филми ҳунарии «Марги судхӯр» ҳунармандони шинохтаи тоҷик Гурмиш Завқибеков, Абдураҳим Қудусов, Ато Муҳаммадҷонов, Абдусалом Раҳимов ва дигарон нақшҳои мондагор офаридаанд. мефармоед вохоз кунем? марҳамат. филм аз рӯи повести «Марги судхӯри» сардафтари адабиёти муосири тоҷик Садриддин Айнӣ рӯйнавор оварда шудааст. ҳамин буд ки филм соли 1968 бо дипломи кинофестивали байналмилалии кишварҳои Осиё ва Африқо сазовор гардидааст. تو از من minnatdor شم که در خانه من زندگی میکنی و لباس میپوشی. لباس؟ همگی یک کورته دارم و همان رو هم روزی به تو به شوهر برآمدنم خریدی. برای این رحمت. موسیقی در فیلم یک جزئیاتی اساسی به حساب می‌رود. از این رو برای آفریدن موسیقی در فیلم بسته‌کار معروف توجیک زیادالله شاهدی دعوت شده بود و آهنگ آفریده او به فیلم یک جذابیت ویژه بخشید. خبری نو رو شنیدید؟ چه خبر؟ بلشویکان الکی رسیدند. بانک شکست.